ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои Саудо ТВ 01 нафарое ки ҳаррӯза тамошо мекунед, хушобаҳолтон. Имрӯз 17 сентябри соли 2025 сол ма боз навор кардам видео. Бачаҳои азиз, 19 минутай ҳар як хона, ҳар як замин, ҳар як квартира қабул кардем. бовар кунед, дам бигирен. беҳадди бад арзон-арзонай. духонага квартира 160 000 шид дар Душанбе. ҳай тамошо кунед дар имрӯза видео. заминои фурӯшӣ роӣ кардан, хонаҳои назди ҳавлигӣ роӣ кардан, пешкаштон мекунем. барои реклама далши қабул мекунем. хона, замин, мошин чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунен. мо реклама мекунем, фурӯшта мегузорем. аз ин тараф роӣ мекунен, аз ин тараф реклама мекунем, аз ин тараф савдо када мақсад кортона ҳал мекунем. YouTube, TikTok, Instagram дар хизмати шумо. лайкҳоро монем, видеоро сар мекунем. бародарое ки дар Московский област кор мекунен, фаъолият мекунем. борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен. ширкати Акай Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем. бачаҳои азиз, борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон. бачаҳои азиз, бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кулоб, Файзобуд, Бохтар, Шаҳритуз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад. бачаҳо ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем. бачаҳо бародари азиз, ҳамин шахсият мега ки ассалому алайкум дӯстон, мада замин дар кор ё ки хонаи баракдор боша ҳам мешавад дар кор. май аз ноҳияи восе то 130-140 000 сомонӣ боша мехарам. ватсапмда занг бизанед. одамое ки аз территорияи ноҳияи восе, заминои фурӯшӣ, яъне ки хонаҳое ки ягон барак дошта боша, арзиш 130-140 000 сомонӣ, ҳамин шахсията дар корай. марҳамат, акақати чахчах кунен, заминотона, хонаҳои барактона буфурӯшем. бачаҳо квартираи фурӯшӣ ҳастай. бачаҳои азиз, наворш кардем, бо диққат хушрӯ тамошо кунед. ин квартира просто квартира оддӣ нестай. дар шаҳри Душанбе, дар Гипразем, дар маҳаллаи Навбаҳори 2, канечкаи маршрути 58-6 қарор дорад. ҳастку 58 прямо аз Лучоб, аз ҷазира мия, ин тараф канечкаш ҳамин ҷай. бачаҳои азиз, хоб шаҳри Душанбе, Гипразем, маҳаллаи Навбаҳор 2, дом 10 этажа, хона дар 4 этаж, духонагаи 45 квадратный метр, 500 000 сомон нарх. нафарое ки аз думи Саудо ТВ занг бизанед, худохоҳад бо арзонтон мекунанд. ина шанси беҳтарин. рақамҳои ватсапшон 9400 да муроҷиат карда метавонед. бачаҳои азиз, дӯстони азиз, квартираи фурӯшии навбатӣ дар ҳамин ҷа қарор дорад. нигоҳ кунед чӣ хел ҷош зур, ҷои обод, беҳтарин ҷо. дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, дар Профисоюз, сехонагаи 65 квадратный метр, арзиша мегем 580 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. дар Профисоюз, доми 16 этажа, хона дар 10 этаж қарор дорад. дар ноҳияи Сино, беморхонаи 2, наздикии прокуратура мегӯянд. 65 квадрата хона, яъне ки инами ҳолат кардагӣ. масҷид 700 метр, садик 200 метр, техпаспорт дора, ремонти хона миёна, свету овуш доимӣ. соли 2005 хонара сохтам бо хишт. ина шахсиятое ки ҳамин тарафҳо квартира хоҳиш карден, занг занен 580 000 сомонӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигиро бо диққат тамошо мекунем. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, дар поёни Корвон. 3 дар хона, 3 сотих замин, нарх 450 000 сомон, муомилаи соз дора. телефон, WhatsApp дар рӯи экран меброяд, метавонед муроҷиат бикунед. хона
дар Гулбутта мебошад. дар наздикиаш мактаб, масҷиди ҷумъахонӣ ҳастай. об, свет дора. ҳуҷҷатҳо қоидавӣ кардагӣ. нарх 450 000. аз номи канали Саудо ТВ 01 занг занед. худо хоҳад бо арзонтон мекунад. шумо хоҳиш кардем хонаҳои душанбе, Саудо ТВ хонаҳои душанберо монд. заминҳо ҳам ҳастай, хонаҳо ҳам ҳастай, квартираҳо ҳам ҳастай ки бисёри бисёр аз дохили Душанбе навор кардем. анака анаи замин барои шумо бачаи азиз. замини фурӯшӣ хоҳиш кардем, пажалуста бақапен. дар ноҳияи Рӯдакӣ дар маҳаллаи Роҳатӣ 160 000 арзиш. пушти спортзал 3 сотих замин дора. телефон ватсап рӯи экран обсвет дора. дарахтҳои мевадиҳанда дора. ҳуҷҷатҳош ҳамаш ба номи соҳибшай мега. қарору сертификат дора. нафарое ки серьёзни харидорен занг занем бачаи азиз. аз роҳи калон мақсаду қад дур нестай. мактаб балниса мактаб наздикакай. замин ҳами ҳолат 3 сотих 160 000 сомонӣ. чанқарӣ меғалта 53 000 меғалта сотихаш. занг занен далши масъя кунен. бачаҳо видеода лайк монен, дар канал обуна шен. хонаҳотон аз заминҳора квартираҳора ҳамин хеле видеонавор карда роҳӣ кунен. иншоалло мо савдош мекунем. медонем барои чӣ савдо мекунем? барое ки мардум ҳама ба хотири харид кардан тамошо мекунад. иҷа ягон мошину трактору комбайн нест, ё ки одамои мошинхар тамошо накесай. ҳама мардум чашмошон чор ба хотири харид кардани хона, замин, квартира моро ҳаррӯза тамошо мекунад. ҳамин хеле бачаҳо ростша комментар якунен. ва дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ қабул кардем ки дар ноҳияи Рӯдакӣ дар повороти Ленинград. повороти Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, духонагаи 41 квадратни метр. доми 8 этажа, хона дар 7 этаж қарор дорад. нарх 370 000 сомонӣ ки боз арзон ҳам карда мешавад. занг занен. ватсапшона мегзорам, муомила кунен, чахчах карда бигиренаш. ман фақат навор мекунам бачаҳо. ҳаракат карда адресҳоро пранависонен. баъдан нархҳое монен ки арзанда ба нарх бошанд бу хона. чунки бисёри шахсиятҳо муроҷиат мекунанд ки 4 солаи, 5 солаи, 6 солаи дар Русия кор мекунем, ҳеҷ не ки як хона бихарем. ба ҳамин мақсад дӯстони азиз, касоне ки мисол хонаҳои фурӯшӣ зиёд дорен, ҳами кам ҳами фикри мардуми мовори камбағалам кардан хубай бачаҳо. дӯстони азиз, квартираи фурӯшии навбатӣ мо дар ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград дар Соколни этаж қарор дорад ки духонагаи 41 квадратни метр. як хонаш тайёрай, як хонаш ремонт рафтестай. душ, ҳоҷатхона ремонт кардагӣ, зиндагӣ карда мешавад. барои зиндагӣ шароит ҳастай. документҳо шартномавӣ мебошад. то роҳи калон 4 минут раҳ. мактаб, коллеҷ, балниса, бозор наздик. ноҳияи Рӯдакӣ, политехникум 200 ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград, Соколни этаж, духонагаи 41 квадрат, 240 000 сомонӣ. маълумоти пурра рақамҳои ватсап мегзорам, занг занем бигирен. Соколни этаж 240 000 сомонӣ. дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район, маҳаллаи Шурчашма, ҷамоати 4 Гултепа. 5 хона
315 сотих замин, 480,000 сум арзиш. واتساپ دستی رقماش در روی اکران میبرویم، میتونین معلوماتی پراشه بگیرین. امی یک گپ میگم بچه به تعریف طول 3 ساله که کار کردیم، امی یک خانه که روان میکنن کو ایرا ما در یک کانال نمیمونیم آخی. امی 5 کانال داریم، تیک توک، اینستاگرام، سومونتیجی، یک چند سایت های دیگه هست که مردم همه خانه خر خانه فروش ها تماشا میکنن. با هم خاطر خانه ها که زیاد سودا شوه باز زیادتر روان کردن میگیرن. یا چی رکلام هستید دلچی آدم بسیار میشه کوکی. سوی دسته آب چاه کردگیم باید گذارانه میگه با خریبی آب میشوه ریمون زمانوی مسئله کردیت سمتره پراجنی. اگر که یکم 50-60 فیصد پیش پرداخت کنه اگر میتونیم کردیت هم بتیم بچه عزیز. 480,000 سومان 3.5 ساتیخ 5 در خانه. زنگ زنین از امی کانال یوتیوبی سعودو تیوی انشالله با ارزان تو میکنه. دوستان عزیز، خانه فروشی نزدیک حولگی روان کردن که در ناحیه وسع اوچسکای درژین ساسدی عبرت آب سوید داره 250,000 سامانی نرخ شرایط های بهترین برای زندگی کردن. 3 خانه داره، 4 ساتیخ زمین داره، 1 تا رقم دستی، 2 تا واتساپ میگذاریم. از نومی کانال ما زنگ زنین. او در حوله نگاه کنین چقدر زور شرایط های بهترین. تورایان وسع را 2 سامان را یا کمی 10-15 مینوت پیاده میتونین بریم بچه عزیز. خانه در نزد مکتب درژین مگازین مسجد هسته. درختای میوه دهنده دوره، جای آباد 3 در خانه 3/5، کلیدور 3/5، کوخنی بانیا حجت خانه کلیدور همش هسته. برایان 2 سامانه راه آدمایی که طرفای درژین عبرت هم میدونین این همیجا قرار دارد. جای آباد بهترین مکان برای زندگی کردن. 250,000 سامانی. از نومی کانال ما که زنگ زنین خدا خواهد با ارزانتان میکنه. لایکاتون هم بمونین در کانال پاکستان سکنین خانه هاتون ویدیو کده روی کردن بگیریم بچه عزیز. دلچی ویدیو را تماشا کنین. و دوستان عزیز باز کوارتیرای فروشی روان کردن که ارزش 160,000 سامانی ای. دلشی گوش کنین ما اوید کوارتیرا چی میگم که جدا ای. کوارتیرای فروشی در شهر دوشنبه در ناحیه سینا در زرافشان زرنیسار همی تریتوریا در قرار داره. کوارتیرای ما در 20 اتاج، دام 20 اتاج، خانه در 20 اتاج، دو خانگی 44 کوادرات متر، 160,000 سامانی. باز ارزان هم کرده می شود. به حدی بعد بلند ای، هوای توزه، پروستا، هوای زوری بعد در این 20 متر بچه عزیز. تماشا میکنین دم میگیرین. زنگ زنین رقم های واتساپ شما میگذارم از نومی کانال سعودو تیوی. 160 هم میگیرین که دیتا 40 تمرد سال کنین می شود 200,000 روز زندگی زور بچه عزیز.
و دوستان عزیز باز خانه فروشی نزد حولگی قبول کردن که مساحت 1 سوتیخ زمین دو در خانه در ناحیه فردوسی شهر دوشنبه قرار دارد. خانه نزد حولگی 1 سوتیخه های 265,000 سامانه نرخ شود عزیز. در ناحیه فردوسی در محله شینک در شهر دوشنبه نفرایی که یعنی که سوتیخ مایده خواستن نرخ ارزان این میشه یافت هندوستان 265 تا срочно успеть کرده بگیرنش. دوستان کوارتیرای فروشی ما در همین دام قرار داره. این دام باشه در دوشنبه در پاورات لنینگراد قرار داره. ارزش دو خانگی 48 کвадрат در ولایت کاروبکا 13 етаж 245,000 سامانه. срочно доми тайёр мега иҷодаи ремонт ҳастай. ду талиф дора. дом дар назди роҳи калон қарор дорад. дар ҳолати коробка 48 квадрат 245,000 сомонӣ. боз маълумоти бештарша занг зад бигирем азиз. و دوستان باز کوارتیرای فروشی هسته که یک حجرگاه کوارتیر یک مترش که مساحت 35 کвадрат متر در 32 میکرورایون شهر دوشنبه 385,000 сомонӣ ارزش. доми саюзӣ 5 етажа хона дар якум этаж қарор дорад. як хонага дом панелни открытий лестница квадрат 35 квадрат дар сари роҳ қарор дорад. дар наздикии хона мактаб, литсей яъне ки гимназия, мактаб миёна, варзишгоҳ ва дигарҳо қарор дорад. 385,035 квадрат метр. занг зада боз маълумоти пурраша дӯстон бигиред. دوستان کوارتیرای فروشی نوبتی ما 52 کвадрат метр дар ҳамин дом қарор дорад. ду ҳуҷрага 52 квадрат 11 этаж дар ноҳияи исмоили сомонӣ дар шаҳри душанбе 395,000 сомонӣ. фурӯшӣ дар душанбе ноҳияи исмоили сомонӣ доми 13 ошёна хона дар 11 ошёна ҷойгир шуда. ду ҳуҷрага бо масоҳати 52 квадрат метр бо хишти пухта ду тиреза дорад. тирезаҳо роҳи калона нигоҳ мекунанд. 395,000 сум бо савдои соз карда мешавад. марҳамат дӯстон занг занед. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед, хонаҳоатонро роӣ кунед. навор маъқул шуда боша агар комментарияда нависен ки савдо тв ба пеш. лайкҳоро монед, фикротонро комментария кунед. зинда бошед то навори баъдина бачаҳо азиз. чизе ки боша дар ватсап мо дар аввали видео монагай роӣ кунед, реклама мекунем дар ютуб, тикток, инстаграм бачаҳо азиз.